Ҳифзи тандурустии аҳолӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Саломатии миллат боигарии давлат аст. Ин нуктаи муҳимму тақдирсоз аз таъкидҳои ҳамешагии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифзи солимии аҳолӣ мебошад. Соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ рушд карда, дар самти таъмини ҳифзи саломатии аҳолӣ гомҳои устувор гузошта шуд. Пешрафт ва муваффақиятҳои соҳа зери сиёсати оқилона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. Дар даврони соҳибистиқлолӣ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 34 маротиба дар маркази вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо бо кормандони соҳаи тибби мамлакат мулоқоту вохӯрӣ доир намуда, масъалаву мушкилоти ин соҳаро баррасӣ карданд ва доир ба ҳалли масъалаҳои вобаста ба солимии ҷомеа, тандурустии модару кӯдак, ҳуқуқи иҷтимоии шаҳрвандон ва дигар мушкилоти ҷой дошта ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас додаанд ва дар ин замина ба ислоҳоту навсозии ҷиддии соҳа такони ҷиддӣ бахшида шуд. Барои рушди соҳа санадҳои меъёрӣ, аз ҷумла қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фармасевтӣ, дар бораи тартиби таъмини кӯмаки тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии шахсони гирифтори бемории рӯҳӣ, дар бораи тартиби мушкили расонидани кӯмаки тиббии ҳангоми ҳолатҳои фавқулода, дар бораи тартиби пешбурди мушоҳидаи давлатии оморӣ аз ҷониби ташкилотҳои дахлдори тиббӣ дар соҳаи ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил, дар бораи тартиби мусоидати мақомоти давлатӣ ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани кӯмаки тиббӣ ва протезию ортопедӣ дар мамлакатҳои дигар, дар бораи тартиби гузаронидани экспертизаи тиббию иҷтимоӣ, дар бораи тартиби бо дорувории ройгон таъмин намудани шахсони гирифтори бемории сил ва ё вобаста ба он таҳти назорати диспансерӣ қарор дошта барои ташхис ва табобати бемории сил, қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи кафолатҳои давлатӣ оид ба таъмини аҳолӣ бо кӯмаки тиббию санитарӣ дар ноҳияҳои таҷрибавии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2019, дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку, дар бораи тартиби хизматрасонии тиббию санитарӣ ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои системаи давлатии тандурустӣ, дар бораи ислоҳоти минбаъдаи соҳаи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор, стратегияҳо, аз ҷумла Стратегияи миллии солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020, Стратегияи миллии мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020, Стратегия оид ба ғизо ва фаъолияти ҷисмонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2015-2024, Стратегияи ҳифзи солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, Стратегияи миллии рушд то соли 2030, Стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон, Стратегияи миллии солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаҳои миллию давлатӣ, аз ҷумла барномаи тайёр намудани кадрҳои тиббӣ барои солҳои 2010-2020, барномаи миллии пешгирии, ташхис ва муолиҷаи диабети қанд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2012-2017, барномаи миллии пешгирии паҳншавии нашъамандӣ ва такмили ёрии наркологӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2017, барномаи миллии рушди донории хун ва ҷузъҳои он дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2015-2019, барномаи кафолатҳои давлатӣ оид ба таъмини аҳолӣ бо кӯмаки тиббию санитарӣ дар ноҳияҳои таҷрибавии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2019, барномаи миллии тавонбахшии маъюбон барои солҳои 2017-2020, барномаи миллии иммунопрофилактика дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020, барномаи миллӣ оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масунияти одам дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2020, барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2011-2020. 2020, Барномаи миллии иммунопрофилактика дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, Барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2024, Барномаи пешгирии норасоии микронутриентҳо ва бемориҳои вобаста ба он дар байни аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027, Барномаи миллии оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масунияти одам ва бемории пайдошудаи норасоии масуният дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, Барномаи миллии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, Барномаи давлатии рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилояти Хатлон барои солҳои 2021-2025, Барномаи миллии коммуникатсионии 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 қабул гардида, марҳила ба марҳила татбиқ карда мешавад. Бо татбиқи санадҳои мазкур соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯ ба ислоҳот оварда, дар шакли комилан нав рушд кард. Зарурати гузаронидани ислоҳот дар мамлакат, аз ҷумла ислоҳоти бахши тандурустӣ, соли 1994 аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардида буд. Дар ин замина соли 1995 Барномаи давлатии ислоҳоти иқтисодӣ таҳия ва қабул гардида, бо истиқрори иқтисоди бозаргонӣ нигаронида шуд, ки барои таҳияи дурнамои минбаъдаи соҳаи тандурустӣ замина гузошт. Солҳои 1997-2001 аввалин бор дар кишвар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи саломатии аҳолӣ, Стратегияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳифзи саломатии аҳолӣ то соли 2005, Барномаи соҳавии ислоҳоти нигаҳдории тандурустӣ барои солҳои 1997-2001 ва ҳуҷҷатҳои дигар таҳияву қабул карда шуданд. Таҳия ва қабули ҳуҷҷатҳои номбаршуда ба фаъолияти босамари системаи тандурустӣ ва рушди минбаъдаи он, аз ҷумла дар самтҳои дигаргунсозии маблағгузории соҳаи тандурустӣ, мустаҳкам намудани идоракунӣ, такмили сохтор ва шабакаи муассисаҳои тандурустӣ, сиёсати доруворӣ, хусусигардонии дорухонаҳо, ҳамкориҳои байналмилалӣ ва ғайраҳо шароити мусоид фароҳам овард. Солҳои 2002-2009 соҳаи мазкур дар мамлакат мавқеи муайян пайдо намуда, амалисозии аввалин лоиҳаҳои инвеститсионӣ оғоз гардиданд. Ҳолати мавҷудаи муассисаҳои тиббӣ дар саросари кишвар таҳлил карда шуда, дар асоси он Консепсияи ислоҳоти соҳаи тандурустӣ таҳия ва бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 марти соли 2002 татбиқ гардид. Дар доираи ислоҳоти соҳа амалисозии стратегияи маблағгузории соҳаи тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2005-2015 аз 10 майи соли 2005 оғоз гардид. Дар доираи татбиқи стратегияи мазкур ба таври таҷрибавӣ маблағгузории сарикасӣ ва барномаи кафолатҳои давлатии таъмини кӯмаки ройгони тиббию санитарӣ дар ноҳияҳои таҷрибавӣ ворид карда шуда, ислоҳот аз ҷониби дигарон дастгирӣ ёфт. Тарбияи кадрҳои тиббӣ дар стратегияи рушди соҳаи тандурустӣ мавқеи муҳимро дорад. Илова бар ин, сифати хизматрасониҳои тиббӣ бевосита ба сифати тарбияи кадрҳои тиббӣ вобастагии зич дорад. Аз ин лиҳоз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсади рушди кадрии соҳаи тандурустӣ барномаи тарбияи кадрҳои тайёр намудани кадрҳои тиббӣ барои давраи соли то соли 2030 қабул гардидааст. Айни ҳол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 21170 табиб ва 61383 корманди миёнаи тиб кор мекунад. Дар муқоиса бо соли 1991, яъне нишондоди теъдоди табибон 51% ва теъдоди кормандони миёнаи тиб 52% зиёд гардидааст. Тарбияи кадрҳои тиббӣ дар се зина амалӣ карда мешавад. Зинаи якум ин тарбияи кадрҳои миёнаи тиббӣ, кормандони миёнаи тиббӣ дар коллеҷҳои тиббӣ. Зинаи дуюм ин тарбияи табибон дар донишгоҳҳои таҳсилоти олии касбии тиббӣ ва зинаи сеюм ин гузаронидани такмили ихтисос ва таҳсилоти баъдидипломӣ дар муассисаҳои таълимию илмии кишвар ба роҳ монда мешавад. Айни ҳол ба мақсади омода намудани мутахассисон ё ин ки кормандони миёнаи тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 35 коллеҷҳои тиббӣ фаъолият менамояд, ки аз инҳо 16 коллеҷи давлатӣ ва 19 коллеҷи ғайридавлатӣ мебошанд. Ба соли 1991 муқоиса кунем, ҳамагӣ дар ҷумҳурӣ 11 коллеҷҳои тиббӣ фаъолият доштанд. Ва албатта ин барои ба талабот ҷавобгӯ тайёр намудани кадрҳои миёнаи тиббӣ басанда набуд. Ва айни ҳол бо назардошти он ки коллеҷҳои тиббӣ ҳам давлатӣ, ҳам ғайридавлатӣ фаъолият мекунанд, ҳамзамон теъдоди ихтисосҳое ки дар ҳамин зинаи миёнаи таҳсилоти касбӣ тайёр карда мешаванд, зиёд карда шуд. Агар то даврони истиқлол ҳамагӣ аз рӯи 5 ихтисос кормандони миёнаи тиб дар ҷумҳурӣ тайёр карда мешуданд, айни ҳол бошад дар 35 коллеҷҳои давлатӣ ва ғайридавлатии тиббӣ тайёр намудани кадрҳои миёнаи тиббӣ аз рӯи 12 ихтисос ба роҳ монда шудааст. Дар зинаи таҳсилоти олии касбӣ бошад, то замони истиқлолият табибон ҳамагӣ дар як донишгоҳ, яъне Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино тарбия карда мешуданд. Айни ҳол бошад мутахассисони олии касбии тиббӣ дар 3 донишгоҳ, яъне дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон, дар Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон, факултаи тиббии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва Донишкадаи тиббии иҷтимоии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. Баҳри такмили заминаи меъёрии ҳуқуқии соҳа як қатор ҳуҷҷатҳо аз қабили Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, Стратегияи миллии солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020, барномаи рушди Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино барои солҳои 2006-2015, нақшаи стратегӣ оид ба солимии репродуктивии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2014 ва ғайраҳо таҳияву тасдиқ карда шуданд. Бори аввал соли 2003 Шӯрои миллии тандурустӣ дар назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. Дар солҳои соҳибистиқлолӣ марҳила ба марҳила дар мамлакат иншооти тандурустӣ сохта шудаву бо таҷҳизоти навтарини тиббӣ таъмин гардида мавриди истифода қарор дода шуд. Таҳия ва татбиқи консепсияи ислоҳоти тандурустӣ, барномаи базавии расонидани кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ бо ҷорӣ намудани тартиби такмил додашудаи пешниҳоди намудҳои кафолатноки хизматрасониҳои тиббӣ ва такмили марҳила ба марҳилаи меъёрҳои тандурустӣ аз вазифаҳои муҳими мо мебошад. Аз соли 2010 инҷониб давраи амалисозии ҳадафҳои муайяни соҳа дониста мешавад. Татбиқи стратегияи миллии солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020, ки мақсадҳо ва вазифаҳои он ҳама самтҳои рушди соҳаи тандурустиро фаро гирифтааст, ба ин давра рост омад. Ин давраро ҳамчун давраи ниҳоят муҳими ислоҳоти соҳа метавон муаррифӣ намуд, ки дар он ҳама чорабиниҳои қабулгардида ва амалишаванда мукаммал гардонида шудаанд. Стратегияи мазкур манфиатҳои Тоҷикистони соҳибистиқлолро дар соҳаи ҳифзи саломатӣ ифода намуда, дар ҷараёни ҳамкориҳои мутахассисони пешбари Ҷумҳурии Тоҷикистон бо экспертҳои хориҷӣ, ки дорои таҷрибаи пешқадами байналмилалии ба нақшагирии системавӣ дар соҳаи тандурустӣ мебошанд, таҳия гардидааст ва ин боиси мақсаднок ва самаранок равона намудани кӯмакҳои беруна ба самтҳои афзалиятноки соҳаи тандурустӣ гардид. Дар марҳилаи мазкури ислоҳот даҳҳо санадҳои меъёрии ҳуқуқии аҳамияти муҳим дошта ба монанди қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тибби оилавӣ, Консепсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таҷдиди сохтори беморхонаҳо барои солҳои 2006-2010, Консепсияи ислоҳоти таҳсилоти тиббию фармасевтӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи кафолатҳои давлатӣ оид ба таъмини аҳолии ноҳияҳои таҷрибавӣ бо кӯмаки тиббию санитарӣ барои солҳои 2010-2011, нақшаи стратегии таҷдиди муассисаҳои тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2011-2020 таҳия ва тасдиқ карда шуданд. Моҳи майи соли 2017 Кодекси тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардид. Дар маҷмӯъ дар ин давра зиёда аз 650 ҳуҷҷатҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа, ки онҳоро солиёни зиёд истифода мебурданд, таҷдиди назар шуд. Бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлолият зиёда аз 2903 иншоот сохта ва зиёда аз 8711 иншооти соҳаи тандурустӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуда мавриди истифода қарор дода шуданд. Дар натиҷа айни замон дар соҳаи тандурустии кишвар 5116 муассиса фаъолият менамояд, ки аз онҳо 791 тои он муассисаҳои хусусӣ мебошанд. Бояд қайд намуд, ки дар қиёс ба солҳои дар даврони ба солҳои аввал миқдори муассисаҳои тандурустӣ ба маротиб, яъне ду маротиба зиёд карда шуданд. Дар солҳои 1991 миқдори муассисаҳои тандурустӣ 2483 ададро ташкил мекарданд ва ҷиҳати дар доираи барномаҳои рушди соҳаи тандурустии кишвар, ҷиҳати беҳтар намудани инфрасохтори он, дар натиҷа зиёда аз 2500 муассисаҳо сохта шуданд ва дар натиҷа имконият фароҳам овард, ки миқдори умумии муассисаҳо ба 5116 адад расид ва дар баробари ин тамоми муассисаҳои мазкур бо таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳазонида шуданд, ки имконият овард самаранокӣ, дастрасӣ ва сифати хидматрасонии тиббию санитарӣ бо аҳолӣ тадриҷан беҳтар карда шавад. Дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 апрели соли 2013 қайд карда шуд, ки давлат ва ҳукумати мамлакат бо мақсади ҳифзи саломатии мардум андешидани чораҳои заруриро барои боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ мин баъд низ идома хоҳад дод. Ҳамчунин таъкид карда шуд, ки татбиқи самараноки стратегияи миллии солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2020 ва дигар барномаҳои қабулшудаи давлатӣ, бунёди муассисаҳои нави тандурустӣ, таъмиру таҷдиди муассисаҳои мавҷуда ва бо таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин намудани онҳо, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, таблиғу ташвиқи доимии тарзи ҳаёти солим, инчунин тарбияи кадрҳои муосир вазифаи ҳукумати кишвар, аз ҷумла Вазорати тандурустӣ мебошад. Ҳукумати мамлакат дар сиёсати иҷтимоии худ навсозиҳои соҳаи тандурустиро идома дода, маблағгузории соҳаро дар соли 2015 нисбат ба соли гузашта 10% зиёд пешбинӣ намудааст. Дар 2 соли охир аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи зиёда аз 1 миллиард сомонӣ зиёда аз 200 номгӯи таҷҳизотҳои гаронарзиш, таҷҳизотҳои зарурӣ ба муассисаҳои тандурустии кишвар дастрас гардиданд. Зиёда аз 8 адад компютери томографии магнитию резонансӣ, инчунин 8 адад компютери томограф. Ҳангоми таҳвили ин таҷҳизотҳо ба тамоми муассисаҳо аз ҷониби таҳвилкунандагони таҷҳизотҳо ва истеҳсолкунандагони таҷҳизотҳо курсҳои бозомӯзӣ гузаронда шуд, ки дар ҳар як муассиса зиёда 2 нафар мутахассисон ба курсҳои бозомӯзӣ барои истифода бурдани таҷҳизотҳои мазкур омӯзонда шуданд. Инчунин дар ин муддат дар 2 соли охир зиёда аз 650 адад дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, зиёда аз 750 адад мониторҳои назди кати бемор, зиёда аз 85 адад сехҳои тавлиди оксиген, ки ин беҳад зарур буд барои муолиҷаи беморон ва хусусан бемории ковид дар тамоми ҷаҳон паҳн шуда буданд, гузаронда шуданд. Инчунин аз ҷониби тавлидкунандагон тамоми мутахассисоне, ки бо ин таҷҳизотҳо фаъолият мекунанд, ташхис мегузаронанд, муолиҷа мегузаронанд, курсҳои бозомӯзӣ гузаронда шуданд. Инчунин зиёда аз 28 адад дастгоҳи эндоскопӣ ворид карда шуд. Пештар барои як ташхиси компютер томографӣ берун аз кишвар мерафтанд, ё ба мамлакати Туркия, ё ба Ҳиндустон мерафтанд. Ва имрӯз мо зиёда аз 30 адад компютери томографӣ дар ҷумҳурӣ дорем, ки дар тамоми минтақаҳои имрӯз дастрас аст. Инчунин бо мақсади гузарондани ҷарроҳии нав, ки берун аз кишвар мерафтанд, хусусан ҷарроҳие, ки ба ивази гурда, ивази ҷигар вобастагӣ дошт, ин таҷҳизотҳое, ки ворид гаштанд ва имрӯз аз тарафи ҷарроҳиёни мо баромонданд ва мо мебинем, ки аз соли 2011 сар карда тамоми бемороне, ки бемориҳои гурдаву ҷигар ҳастанд ва имрӯз Дар худи ҳамин ҷумҳурии мо бо таҷҳизотҳои ҳозиразамон, таҷҳизотҳои гаронарзиш ки дастрас карда шуданд ва тарзи кори онҳо аз тарафи таҳвилкунандагони ин бигем таҷҳизотҳо омӯзонда шуданд ва ин ҷарроҳиро дар худи Тоҷикистон мегузаронанд. Беҳтар гардидани баъзеи моддию техникии муассисаҳои табобатии профилактикӣ, инчунин бо таҷҳизотҳои замонавии тиббӣ таъмин намудани онҳо, сатҳи ва сифати хизматрасонии тиббӣ дар вилоят сол то сол беҳтар гардида истодааст. Барои муассисаҳои табобатии профилактикии вилоят ба маблағи 19 миллиону 960 сомонӣ таҷҳизотҳои гаронарзиш аз қабили компютери магнитию резонансӣ барои беморхонаи вилоятӣ ба маблағи зиёда аз 10 миллион сомонӣ, рентгенҳои сайёри рақамӣ ба маблағи 1,5 миллион сомонӣ барои ҳамаи ноҳияҳои вилоят дастрас гардонда шуданд. Дар тӯли 2 соли охир зиёда аз 26 адад мошинаҳои ёрии таъҷилӣ ва нақлиётҳои хизматӣ таъмин гардонида шуданд. Дар соли ҷорӣ бошад 2 адад бо дастгирии бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ноҳияҳои Ванҷ ва Ишкошим як адади нақлиёти ёрии таъҷилӣ ҷудо гардиданд. Бо беҳтар гардидани баъзеи моддию техникии муассисаҳои табобатии профилактикии вилоят, бо таҷҳизотҳои гаронарзиш таъмин гардонидани онҳо ва бо кадрҳои баланд ихтисос таъмин гардидани муассисаҳои табобатии профилактикии вилоят, сатҳи ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ сол то сол беҳтар гардида истодааст. Тадбирҳои зикршуда аз ҷумла ворид намудани таҷҳизоти муосир ва технологияҳои замонавӣ боиси беҳтар шудани сифати ташхис, муоина ва табобати беморон гардиданд. Натиҷаи ҳамин аст, ки имрӯз ба кишварҳои хориҷӣ барои табобат рафтани шаҳрвандон хеле кам шудааст. Ҷиҳати баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ, ворид кардани усулҳои муосири ташхис ва табобат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, зиёда аз 70% тамоми муассисаҳои тандурустии кишвар пурра бо таҷҳизотҳои муосири тиббию ташхисӣ ва табобатӣ муҷаҳҳазонида шуданд. Бояд қайд намуд, ки дар маҷмӯъ он имконият фароҳам овард, ки дар ҷумҳурӣ усулҳои муосири ташхис ва табобат ворид карда шаванд, ки имконият фароҳам овард аҳолии кишвар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташхиси тахассусии тиббӣ фаро гирифта шуда, ҷарроҳиҳои нодир анҷом дода шаванд. Бо назардошти беҳтар гардидани инфрасохтор, беҳтар гардидани заминаи моддию техникӣ ва аз ҳама муҳим баланд бардоштани иқтидори кадрии шабакаҳои муассисаҳои тандурустӣ имконият фароҳам овард, ки дар ҷумҳурӣ усулҳои муосири ташхису табобат ворид карда шуданд, ки дар маҷмӯъ имконият фароҳам овард, ки на танҳо шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки шаҳрвандони давлатҳои хориҷи наздик ва дур барои ташхис ва табобат ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд. Мисол, пеш аз ҳама бо назардошти ворид кардани усулҳои муосири ташхис ва табобат дар раванди иваз кардани узвҳо ё ки трансплантология, дар ҷарроҳии шараён ва қалб, иваз кардани буғумҳо ва дигар усулҳои муосир имконият фароҳам овард, ки шаҳрвандони хориҷӣ бевосита ба Ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда мешаванд. Пеш аз ҳама мисол дар соҳаи трансплантология, агар дар соли ҷорӣ аз 61 адад ҷарроҳиҳое ки анҷом дода шуданд, тахмин 10 нафар шаҳрвандони ҷумҳуриҳои хориҷи наздик ва дур ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати табобат ва иваз кардани узвҳо сафар карданд ва ба табобати тахассусии тиббӣ фаро гирифта шуданд. 19 июни соли 2018 дар Бӯстонсарои шаҳрии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати Рӯзи умумиҷаҳонии мубориза алайҳи тамоку маросими супоридани медали Созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. Мукофоти олиро ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намояндаи Ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар Тоҷикистон Игор Поканович супорида ба саҳм ва нақши президент ва ҳукумати кишвар баҳри таъмини солимии ҷомеа баҳои баланд дод. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарфароз гаштан ба ин шарафи бузургро пеш аз ҳама самараи заҳмату талошҳои пайвастаи тамоми ҷомеаи Тоҷикистон дар роҳи ташаккули тарзи ҳаёти солим арзёбӣ карданд. Ҷиҳати ворид кардани усулҳои муосири ташхис ва табобат танҳо соли ҷорӣ зиёда аз 200 нафар мутахассисони соҳаи тандурустии кишвар барои такмили ихтисос ва бозомӯзии касбӣ ба хориҷи кишвар сафарбар карда шуданд. Дар баробари ин ҷиҳати беҳтар намудани ҳамкориҳои байналмилалӣ мо тасмим гирифтем, ки дар доираи Шӯрои тандурустии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Иттиҳоди ҳамкориҳои Шанхай ва дигар ташкилотҳои байналмилалии минтақавӣ мо ҳамкориҳоро боз ҳам беҳтар кунем ва бо назардошти ин мо имконият фароҳам овард, ки пеш аз ҳама бо давлатҳои хориҷи наздик ҷиҳати мубодилаи таҷриба ва дар баъзе ҳолатҳо ҳатто муаррифӣ намудани таҷрибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамкориҳоро ба роҳ мондем. Мо ҳамагон медонем, ки дар давраи пандемияи COVID-19 бо назардошти муваффақиятҳои беназир соҳаи тандурустии кишвар дар раванди мубориза бар зидди бемории сироятии мазкур Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷоизаи байналмилалии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ сазовор гардид, ки ҳам шаҳодат аз сатҳи баланди ҳамкориҳои байналмилалӣ ва дастовардҳои муосири соҳаи тандурустии кишвар шаҳодат медиҳад. Ҳадафи стратегии давлату ҳукумат дар соҳаи тандурустӣ бо роҳи ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, таъмин намудани солимии аҳолӣ, беҳтар гардонидани нишондиҳандаҳои дарозумрии инсон, паст намудани сатҳи беморӣ, маъюбӣ, фавти модару кӯдак, пешгирӣ кардани бемориҳои гуногуни сироятӣ, баланд бардоштани сифати кӯмаки тиббиву санитарӣ, назорати бехатарии маводи доруворӣ ва тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳа мебошад. Баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол маблағгузорӣ соҳаи тандурустӣ ба таври назаррас зиёд гардида истодааст. Агар соли 1990-ро нисбати соли 2023 гирем, ин зиёда аз 2500 маротиба, яъне маблағгузории соҳа зиёд гардидааст. Дар соли 2012 маблағгузории соҳаи тандурустӣ агар 715 миллион пешбинӣ гардида бошад, ин дар соли 2017 1 миллиарду 440 миллион расонида шуд. Ҳамчунин дар соли 2023 ба 3 миллиарду 343 миллион расонида шуд, ки нисбати соли 2012 120 маротиба ва нисбати соли 2017 5 маротибаро ташкил медиҳад, ки яъне агар мо қиёс кунем, ҳамасола ба андозаи 20-25% маблағгузории соҳа зиёд гардида истодааст, ки ин як назари бевоситаи роҳбари давлат, ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бар ин самти афзалиятноки тандурустӣ мебошад. Даврони истиқлолият барои рушди соҳаи тандурустӣ дар вилоят заминаи бисёр мусоид гузоштанд. Дар ин давра дар вилоят соҳаи тандурустӣ бо марҳилаи рушди худ шурӯъ намуда, як қатор корҳо ба анҷом расонида шуданд. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилоят, раиси вилоят, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд сохтмон ва аз навсозии муассисаҳои табобатии профилактикӣ дар вилоят ба нақша гирифта шуда, амалӣ карда истодаанд. Дар даврони истиқлолият дар қаламрави вилоят як зумра муассисаҳои табобатии профилактикӣ сохта ба истифода дода шуда, мавриди истифодабарӣ қарор дода шуданд. Бахусус сохтмони беморхонаи сили вилоят, таваллудхонаи вилоятӣ, сохтмони коллеҷи тиббӣ бо хобгоҳ барои донишҷӯён, аз навсозии маркази саломатии шаҳри Хоруғ ба маблағи зиёда аз 1,5 миллион сомонӣ, сохтмони беморхонаи минтақавӣ дар деҳаи Вранги ноҳияи Ишкошим ба маблағи зиёда аз 6,5 миллион сомонӣ ва дар даврони истиқлолият қариб 80% муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ аз нав сохта ба истифода дода шуданд. Дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат баҳри ислоҳоти маблағгузории соҳаи тандурустӣ як қатор ҳуҷҷатҳои муҳими соҳа ба монанди Консепсияи ислоҳоти соҳаи тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Стратегияи маблағгузории соҳаи тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2005-2015, Нақшаи кӯтоҳмуддати байнисоҳавӣ барои солҳои 2006-2008 оид ба татбиқи Стратегияи маблағгузории соҳаи тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи солҳои 2005-2015, ҷорӣ намудани маблағгузории сарикасӣ дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, Барномаи кафолатҳои давлатӣ оид ба таъмини аҳолии ноҳияҳои таҷрибавии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо кӯмаки тиббию санитарӣ, тартиби хизматрасонии тиббию санитарӣ ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои системаи давлатии тандурустӣ, Барномаи миёнамуҳлати хароҷоти давлатӣ, Дастурамали нави ягона ҷиҳати пардохти музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ, тартиби муқаррар намудани нархи хизматрасонии тиббие, ки аз тарафи муассисаҳои хусусии тиббӣ расонида мешавад, Қонун дар бораи суғуртаи ҳатмии тиббӣ, Нақшаи стратегӣ оид ба ислоҳоти минбаъдаи маблағгузории соҳаи тандурустӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2015-2018 ва Нақшаи стратегӣ оид ба ислоҳоти маблағгузории соҳаи тандурустӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 қабул шуданд. Яке аз афзалиятҳои ин фаъолияти соҳаи тандурустӣ ин ислоҳоти маблағгузории соҳа мебошад. Аз он ҷумла дар сатҳи миллӣ ин ҷудо гардидани маблағгузории сарикасӣ барои муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ба ҳар як аҳолӣ вобаста карда шуда шакли нави маблағгузорӣ мебошад, ки аз соли 2016 тибқи қарори алоқаманди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон низомномаи он, тартиби муқаррар намудани он муайян гардидааст ва ҳамасола ин меъёр дар қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои иҷрои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар буҷети давлатӣ барои солҳои муайян меъёри он муайян карда мешавад ва тасдиқ карда мешавад, ки тибқи он дар тамоми ҷумҳурӣ дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ маблағгузорӣ тибқи он меъёр амалӣ мегардад. Баъди ҷорӣ гардидани ин ислоҳот соҳаи тандурустӣ маблағгузорӣ ба маротиб зиёд гардид. Дар даврони истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи тандурустӣ вилояти Хатлон як қатор пешравиҳо дида мешавад. Аз ҷумла дар даврони истиқлолият ворид гардидани таҷҳизотҳои муосири гаронарзиш дар соҳаи тандурустӣ дар вилояти Хатлон ва ҳамзамон бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, ки таваҷҷӯҳи худро дар соҳаи тандурустӣ ва маориф бештар додааст, ҳамзамон ворид гардидани таҷҳизотҳои ҳозиразамони муосир ва ворид гардидани нақлиётҳои ёрии таъҷилӣ дар соҳаи тандурустӣ хизматрасонӣ ба шаҳрвандони вилоят хело ҳам хуб гаштааст. Ҳамзамон бояд қайд кард, ки дар даврони истиқлолият баъд аз гузаштани курсҳои бозомӯзии табибони вилоят дар соли 2022 ва 5 моҳи соли 2023, ки зиёда аз 40 нафар табибон дар хориҷи кишвар аз курсҳои бозомӯзӣ гузаштанд ва айни ҳол дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар муассисаҳои тандурустӣ кору фаъолият доранд, ки як қисмати зиёди пешравиҳои ҷарроҳиҳои навро аллакай дар соҳаи тандурустии вилоят ворид карданд. Дар соҳаи тандурустии вилояти Хатлон пас аз ворид гардидани 17 адад дастгоҳҳои ҳозиразамони гаронарзиш ба монанди компютери томографӣ ва томографияи компютери магнитию резонансӣ сатҳу сифати хизматрасонӣ дар соҳаи тандурустии вилоят хело ҳам хуб гаштааст, ки муроҷиати шаҳрвандонамон ба хориҷи кишвар ва берун аз кишварамон коҳиш ёфтааст. Дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар натиҷаи таваҷҷӯҳи махсуси Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон музди маоши кормандони соҳаи тандурустӣ аз 3 сомонӣ ба 1253 сомонӣ расонида шуд, ки ин нисбат ба соли 1992 417,6, нисбат ба соли 2001 208,8 ва нисбат ба соли 2011 2,7 маротиба зиёд мебошад. Яке аз афзалиятҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат ин баланд бардоштани музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ мебошад, ки ҳамасола қариб ки мо чӣ хеле ки аз фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ ҳастем, музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ ками кам ба андозаи 20% зиёд карда мешавад, ки Дар ин шароити хавфҳои эҳтимолӣ, ки тамоми иқтисодиёти дунёро фаро гирифтааст, ин як нигоҳи солим ба баланд бардоштани сатҳи некӯаҳволии кормандони соҳаи тандурустӣ мебошад. Муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, ки марбут ба соҳаи тандурустӣ мебошад, як нигоҳи хосаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Ин асосан ба соҳаи тандурустӣ, муассисаҳое ки марбут мебошанд дар самти ҳифзи иҷтимоӣ, асосан барои кӯдакони имконияташон маҳдуд ва дигар шахсони осебпазир, аз он ҷумла хона-интернатҳо ва дигар муассисаҳое ки дар соҳаи тандурустӣ фаъолият мекунанд, нисбати солҳои пешин ба маротиб ҳам аз ҷиҳати таҷҳизонида, ҳам аз ҷиҳати таъмиру тармим, яъне ба талаботҳои мувофиқи замон муҳайё карда шудааст. Агар соли 1992 барои як бошандаи муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ 34 сомониро ташкил медод, ин нишондод дар соли 2023 зиёда аз 25 ҳазор сомонӣ. Чӣ қадар маблағи назаррас мебошад. Ҳамзамон, 1 майи соли 2020 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар муддати 3 моҳ ҷиҳати пардохти иловапулӣ дар ҳаҷми як маоши вазифавӣ ҳармоҳа ба музди меҳнати амалкунандаи кормандони соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ки бевосита дар раванди ташхис ва табобати сирояти COVID-19 дар муассисаҳои табобатӣ ва таҳти карантин қарор додашуда иштирок намуданд, аз ҳисоби Фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 12,4 миллион сомонӣ маблағ ҷудо намуданд. Илова бар ин, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маоши вазифавии якмоҳаи худро ба суратҳисоби махсус, ки барои маблағгузории чорабиниҳои пешгирӣ ва мубориза бо пандемияи COVID-19 кушода шуд, гузарониданд. Мо, кормандони соҳаи тандурустӣ, дастгириву ғамхориҳои ҳукумати мамлакатро дар давоми фаъолияти ҳамарӯзаи худ эҳсос менамоем ва як чизе ки моро, тамоми кормандони соҳаи тандурустии ҷумҳуриро рӯҳбаланд намуд, яке аз дастовардҳои ғамхориҳои навбатии муҳтарам Пешвои миллат ин шурӯъ аз 1 июли соли ҷорӣ ба миқдори 20% баланд гардидани маоши вазифавии кормандони соҳаи иҷтимоӣ, аз ҷумла кормандони соҳаи тандурустӣ мебошад. Баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, ба амал татбиқ намудани роҳҳои муосири табобату муолиҷа ва ҷарроҳиҳо боз камари ҳиммат бандем. Дар миқёси вилоят зиёда аз 900 муассисаҳои тандурустии давлатӣ имрӯзҳо фаъолият мебаранд ва дар онҳо зиёда аз 5000 нафар табибон ва қариб 18 ҳазор нафар ҳамшираҳои тиббӣ баҳри хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ заҳмат кашида истодаанд. Ман метавонам мисол биёрам, ки соли сипарӣ гардида бо иштироки бевоситаи Пешвои муаззами миллат дар ҳудуди вилоят якчанд муассисаҳои тандурустӣ ифтитоҳ гардиданд, бо тамоми таҷҳизоту лавозимоти муосири соҳа мавриди истифода қарор гирифт ва мо, кормандони соҳа, бо истифода аз чунин шароити беҳтарин ва технологияҳои муосир боз дар оянда кӯшиш менамоем, ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ баланд бардошта, баҳри ҳифзи саломатии мардум хизмат намоем. Дар соли 2022 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фармасевтӣ 17 қарорҳои дахлдори ҳукумат ва 5 фармоиши хусусияти умумӣ ҳатмӣ дошта доир ба масъалаҳои муҳими соҳа қабул гардиданд. Дар ин давра аз ҳама сарчашмаҳо 124 муассисаи тандурустӣ сохта шуда, дар 65 муассисаи тандурустӣ корҳои сохтмонӣ идома доранд. Ҳамчунин 404 муассиса аз таъмири асосӣ бароварда шуда, дар 179 муассисаи тандурустӣ корҳои таъмирӣ идома доранд. Соли 2022 бо мақсади таъмини муассисаҳои соҳа бо таҷҳизоти муосир ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳ ва сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ ба як қатор муассисаҳои тиббӣ ба маблағи 187,2 миллион сомонӣ 115 нақлиёти ёрии таъҷилӣ ба муассисаҳои тиббии ҷумҳурӣ дастрас гардид. Ҳамчунин дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 584 ҳуҷраи махсусгардонидашудаи ҷарроҳӣ барои гузаронидани хатнаи кӯдакон фаъолият дорад. Яке аз соҳаи афзалиятнок ки соҳаи тандурустӣ ва дар Мадди аввал меистад ин хизматрасонӣ ба модару кӯдак. Мо хушҳол ҳастем, ки 23 июли соли 22 аҳолии Тоҷикистони азизи мо ба 10 миллион расид. Аз 10 миллион зиёда аз 4 миллионаш кӯдакони то 18 сола мебошад ва ҳар сол дар ҷумҳурии азизи мо зиёда аз 240 ҳазор тифл ба дунё меояд, ки ин яке аз пешрафти соҳа ва бунёди ояндаи Тоҷикистони азизи мо мебошад. Агар мо як назар афканем, дар солҳои 91 фавти модар 97,7 ба 100 ҳазор зинда таваллуд ба шумор мерафт, бо бевосита дастгирии Пешвои Муаззами миллат соҳаи модару кӯдак як пешрафти хеле хубро дарк кард, ки фавти модар ба 24 дар соли 22 расидааст. Фавти кӯдак бошад, агар мо солҳои 91-ро ба инобат гирем, ба 40,7 ба ҳазор зинда таваллуд буд ва бо пешрафти соҳа, ҷорӣ намудани усулҳои нав, аз нав бунёд кардани беморхонаву инфрасохтори онро такон додан, ба 12,1 ба соли 22 баробар аст, ки ин 3,5 маротиба кам гаштааст ва фавти модар 4,5 маротиба паст гаштааст. Дастовардҳое, ки дар соли истиқлолият дар самти модару кӯдак ҳаст, хело зиёд ҳастанд. Агар мо гирем, дар солҳои шӯравӣ барои ташхис, барои гузарондани амалиётҳо дар модару ё дар кӯдак душвориҳои зиёд буд. Нарасидани дастгоҳҳои ташхисию табобатӣ, инфраструктура ё ки беморхонаҳои ҳозиразамонӣ барои гузарондани ташхис ё ҷарроҳӣ дар доираи навзодон, гӯем, берун аз ҷумҳурӣ лозимот буд. Айни ҳол бо дастгирии Пешвои Муаззами миллат мо тавонистем, ки он омилҳо, он нуқсонҳое, ки таваллуд мешаванд, дар дохили ҷумҳур пурра аз тарафи табибони тоҷик гузаронда шавад. Ба мисол мегирем нуқсони модарзодии дил, ки зиёда ҳар сол аз 300 то 350 тифл амалиёти ҷарроҳӣ дар дил гузаронда мешавад. Дигар нуқсонҳое, ки вобаста ба роҳҳои ҳозима ҳастанд, вобаста ба роҳҳои ҷоғу рӯй ҳастанд, ҳаминҳо дар дохили мамлакат пурра ташхис, табобат ва нигоҳубин карда мешавад. Мо, кормандони соҳаи тиб, ҳамарӯза дастгирии сарвари мамлакатумон, Пешвои миллат, Президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дида истодаем ва содиқона вазифаи худро иҷро намуда истодаем. Махсусан мо дастгириро бо доруворӣ таъмин намудани кӯдакони то синни 5-сола, бемороне, ки онҳо дар қайди диспансерӣ меистанд, бемориҳои қанд, бемориҳои музмин дошта, мо онро ҳис карда истодаем. Бояд гуфт, ки зиёда аз 13 муассисаи илмии зерсохтори Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, 10 тои он дар даврони соҳибистиқлолӣ таъсис дода шудаанд, ки ин аз таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи кадрӣ ва илмии соҳа дарак медиҳад. Бояд гуфт, ки фаъолияти илмию навоварӣ яке аз меъёрҳои асосии муайян намудани дараҷаи рушду инкишофи муассисаҳои олии касбӣ маҳсуб меёбад. Барои татбиқи нақшаи стратегияи миллии солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин барои татбиқи барномаи рушди нерӯ ва моликияти зеҳнии инсон дар давраи то соли 2030 ва муаррифии илмии тибби тоҷик дар арсаи байналмилалӣ, фаъолияти илмӣ бисёр назаррас буда ва корҳои зиёде ба анҷом расонида мешаванд. Дар муассисаҳои зертобеи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон чор академик, шаш аъзо корреспонденти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, 135 докторони илм, 616 номзадони илм фаъолият менамоянд, ки аз онҳо як академик. 3 аъзо корреспонденти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, 82 докторони илм, 267 номзадони илм дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино кор бурда истодаанд. Дар соли 2023 аз ҷониби олимони донишгоҳҳо, марказҳои илмӣ ва пажӯҳишгоҳҳои зертобеи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон амалисозии 34 лоиҳаҳои илмӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ маблағгузоришаванда, ки ҳафтои онҳо аз тарафи олимони Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино ба роҳ монда шудаанд. Бо ташаббуси Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баъд аз ба фаъолият шурӯъ намудани Комиссияи олии аттестатсионӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои зертобеи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон 10 шӯроҳои диссертатсионӣ таъсис ёфтаанд. Дар Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино 8 шӯроҳои диссертатсионӣ фаъолият менамоянд, ки аз онҳо як шӯро дар назди Комиссияи олии аттестатсионӣ назди Федератсияи Россия аз рӯи ихтисосҳои ҷарроҳӣ, саратоншиносӣ ва ҷарроҳии атфол ва ҳафтои дигар дар назди Комиссияи олии аттестатсионӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд. Пажӯҳишгоҳи тибби бунёдӣ қисми таркибии сохтори илмии тадқиқотии Муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино буда, идоракунандаву ҳамоҳангсози раванди масъалаҳои ҳалталаби илми тадқиқотӣ, таҷрибавӣ ва таълимӣ буда, мувофиқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 майи соли 2023 таҳти рақами 219 таъсис ёфтааст. Дар пажӯҳишгоҳи тибби бунёдӣ 5 озмоишгоҳ амал мекунад: озмоишгоҳи илми тадқиқотӣ, озмоишгоҳи кишти целлюлаҳои бунёдӣ, озмоишгоҳи омӯзиши бофтаҳо, озмоишгоҳи бактериологӣ, иммунологӣ ва ташхиси молекулярӣ, озмоишгоҳи физиология ва патологияи эндотелий. Дар доираи озмоишгоҳҳо бахшҳои ҷарроҳии эксперименталӣ, фармакологияи эксперименталӣ, омӯзиши об ва бахши виварӣ, инчунин бо ҳуҷраҳои таълимӣ ва лавозимоти зарурӣ ҷиҳозонида шудаанд, фаъолият намуда истодааст. Дар баробари муассисаҳои таълимии давлатӣ ҳамзамон дар кишвар дар ин давра коллеҷҳои тиббии хусусӣ низ таъсис дода шуд. Дар соли 2021 дар мамлакат 29 коллеҷ, аз ҷумла 15 коллеҷи давлатӣ ва 14 коллеҷи хусусӣ фаъолият дошт, ки дар онҳо 52978 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шуда буданд. Соли 1996 аввалин курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ташкил гардида, соли 2014 бошад дар назди Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ муассисаи давлатии маҷмӯаи таълимию таҷрибавии кори иҷтимоӣ ва инноватсияҳо ба фаъолият шурӯъ кард. Дар самти тайёр намудани кадрҳои тиббӣ яке аз зинаҳои муайян, ки бисёр ҳам мавқеи муҳимро бозӣ мекунад, ин ба роҳ мондани таҳсилоти баъди дипломии тиббӣ мебошад. То даврони соҳибистиқлол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон такмили ихтисос ё ин ки зинаи таҳсилоти баъдидипломӣ аз рӯи ихтисосҳо ба роҳ монда нашуда буд ва баъди соли 1992 донишкадаи таҳсилоти кормандони баъдидипломии соҳаи тандурустии Тоҷикистон таъсис дода шуд ва соли 1993 ҳамагӣ мо имкон доштем, ки 254 табибро ба такмили ихтисос ва курсҳои бозомӯзӣ фаро гирем. Айни ҳол бошад, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсилоти баъдидипломӣ дар зиёда аз 17 муассисаи таълими илмӣ ба роҳ монда шуда, дар як сол 11237, яъне ки соли 2022 11237 нафар ба таҳсилоти баъдидипломӣ курсҳои бозомӯзӣ фаро гирифта шудаанд, ки ин нисбат ба 5 соли пешин 21% зиёд мебошад. Таҳсилоти баъдидипломии кормандони соҳаи тандурустӣ дар 17 муассисаи илмию таълимии кишвар ба роҳ монда шудааст. То соли 1991, яъне то даврони истиқлол, умуман табибони мо дар хориҷи кишвар такмили ихтисос мегузаштанд ва соли 1993 бо мақсади бештар фаро гирифтани кормандони тиб ба такмили ихтисос ва бозомӯзӣ ва зинаи таҳсилоти баъдидипломӣ донишкадаи таҳсилоти баъдидипломии кормандони соҳаи тандурустии Тоҷикистон таъсис дода шуд ва соли 1993 мо имкон пайдо кардем, ки ҳамагӣ 254 нафар табибонро ба такмили ихтисос ва бозомӯзӣ фаро гирем ва албатта боз зиёд намудани миқдори муассисаҳои таълимии илмӣ ин нишондод сол ба сол афзоиш меёбад. Дар даврони соҳибистиқлолӣ дар низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бештар аз 4000 кормандони сатҳи гуногун дар вазифаҳои мухталиф кор карда, зиёда аз 1500 нафари онҳоро кормандони иҷтимоӣ ташкил медиҳанд ва ин шумора сол то сол рӯ ба афзоиш дорад. Дар доираи амалишавии нақшаи миллии амалҳо оид ба омодагии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои тасдиқ ва амалинамоии Конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2020 тасдиқ шудааст, машғулиятҳои омӯзишӣ байни кормандони соҳа идома дорад. Яке аз дастовардҳое, ки боиси беҳтар намудани вазъи таъмини аҳолӣ бо табибон гард, ин таъсиси Донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон мебошад. Таъсиси ин донишгоҳ имкон дод, ки сол ба сол теъдоди табибон ва таъминотнокии муассисаҳои тиббии вилояти Хатлон бо табибон беҳтар карда шавад. Солҳои 2014-2021 теъдоди табибон 20%, ҳамшираҳои тиббӣ 40%, момадояҳо бошанд 31% зиёд гардид. Ҳамзамон таносуб бо табибон байни табибон ва ҳамшираҳои тиб 2,3 ададро ташкил медиҳад. Ҳол он ки ин нишондиҳанда ба ҳисоби миёна дар кишварҳои Аврупо ҳамагӣ 2,1 ададро ташкил медиҳад. Ба ғайр аз ин 39% табибони мо ин занҳо мебошанд ва албатта дар байни кормандони миёнаи тиб бошад 86% кормандони миёнаи тиб ин занон мебошад, ки ин нишондиҳанда дар Аврупо 79%-ро ташкил медиҳад. Ба ғайр аз ин синни соли табибон, не ки аз 55 сол поён аст, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 78%-ро ташкил медиҳад. Дар Аврупо бошад, яъне дар кишварҳои аврупоӣ, ин нишондиҳанда ба ҳисоби миёна 70%-ро ташкил медиҳад. Яъне ин гувоҳи он аст, ки аз рӯи баъзе нишондодҳое, ки рушди соҳаи кадриро тавсиф медиҳанд, Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ба бисёр дастовардҳо ноил гардидааст. Ҳамзамон миқдори хатмкардаҳои тиббӣ бошад, хатмкардаҳои муассисаҳои таълимии тиббӣ бошад, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 82,4% зиёд гардидааст дар 7 соли охир. Дар маҷмӯъ метавон хулоса кард, ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рушди бемайлони тамоми бахшҳои соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таъмин карда шуданд. Дар ин давра новобаста аз мушкилоти ҷой дошта, сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ дар Тоҷикистон ба сатҳи хизматрасонии тиббии кишварҳои пешрафтаи дунё баробар шуд. Тамоми дастовардҳо, тамоми пешравиҳои соҳаи тандурустӣ бевосита бо ибтикор ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон алоқаманд аст, чунки дар доираи бевосита ҳидоятҳои онҳо имконият фароҳам овард, ки дурнамои рушди соҳаи тандурустиро барои давраи миёнамуҳлат муайян созем. Бо дар назардошти таҷрибаи пешрафтаи ҷаҳонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолати инфрасохтор, заминаи моддию техникӣ ва ихтирои кадрии мутахассисон баланд карда шавад ва дар маҷмӯъ албатта нишондиҳандаҳо ва самаранокии хизматрасонии тиббию санитарӣ ба аҳолӣ беҳтар карда шавад. Бо дар назардошти рушди рӯзафзуни соҳаи тандурустӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ метавон таъкид намуд, ки бо пуштибонӣ ва дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мин баъд низ соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар Тоҷикистон ба дастовардҳои назаррас ноил гашта, сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ монда шуда, солимии ҷомеа нигаҳ дошта мешавад.